аз кӯҳҳои баланди тоҷикистон то ба майдони сахари Лас Вегас. ӯ муаррифигари ватани худ дар он тарафи уқёнус мебошад. мо аз кӯҳҳои баландем, ба мо пастӣ намезебад. раҳмат ба ин бародаро ки омада маро дастгирӣ карданд. Let's go, дашт мерем. муборизаи охирони Хилман ба зидди Ситик Мудуев. муҳаммад орзуи дар UFC ҷангиданро дорад ва барои амалӣ намудани орзу ҳамеша ба майдони ҷанг мебарояд. ва мо муҳорибаро оғоз мекунем. раунди якум. Доғистон бар зидди Тоҷикистон. панчи калон аз тарафи муҳаммад. Наимов ӯро нокаут карданест. Наимов доимо зарба мезанад ва дар ҳаракат аст. лоу-кики даҳшатовар аз тарафи Наимов. ин зарбаро бинед. Тоҷикистон ҳама вақт ман то охирам мерам. Ман гуфтам такрор мекунам. Танҳо як мақсад UFC. Оянда UFC. Дана Вайт, Шон Шелби. Ман меоям. Ин кики олӣ буд. ана ҷанговар. Писандам омад. Зарба ба рӯи рақиб. Вақти дурақшидан фаро расидааст. бо қарори ҷудогонаи доварон муҳаммад Хилман Наимов. албатта Наимов фарзандаи ин ғолибият буд. ман табрик мекунам. расман Наимов бар зидди Шулте шаби 3 ба 4 март Сахара, Лас Вегас. Салом алейкум. хайкики ӯ ҳатто Ҷастин Гейҷро ба ҳайрат овардааст. ин ҷанговар дасти чапи марговар дорад. ман инро ба шумо мегӯям. барои беҳтарин будан бояд бо беҳтаринҳо машқу тамрин кунед. салому алейкум дӯстони азиз. охирон рӯзо мебошад дар Лас Вегас. рӯзо фақат везганият мекунем ва ин кемп яке аз кемпҳои беҳтарин буд. ғалабаҳои пай дар пай ва шукргузорӣ ба Аллоҳ. ӯ роҳи худашро аллакай интихоб кардааст ва дар ин варзиш ҳамтое надорад. ҳадаф ҳамоно як аст. мисли Нурулло ва лоиқ дар UFC баромад карданд. дасти чапи ӯ метавонад рақибро ба нокаут фиристад. миннатдорӣ аз мухлисон пешаи кори ӯст. ташаккури зиёд барои дастгирӣ. ҳамавақт қувваи нерӯдиҳанда дар дили ӯ ҷӯш мезанад ва ӯро боз ҳам қавитар мегардонад. рақиби ирландӣ низ шикаст хӯрдан намехоҳад ва ҳамеша аз пай машқу тамрин аст. 4 март Сахара, Лас Вегас. Наимов бар зидди Шулт.